салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодӣ аз студияи марказӣ дар шаҳри Прага тақдиматон мешавад. Чалои Гулхоҷа ҳастам. ҳамроҳатон. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 19 ноябр. вазири қирғиз сипосгузор аст, ки Тоҷикистон дар фурсати кӯтоҳ сафари ӯро ба Душанбе ташкил кард. дар ҳоле ки мақомоти Русия афви ҳуқуқии муҳоҷирони кореро баҳс мекунанд, мардикорони тоҷик лӯлаи ним километриро рӯи китфояшон ба бинои нави маркази муҳоҷират дар Москав оварданд. ва кабӯтаре, ки ба нархи 200 евро ба музояда бароварда шуд, ба қимати 1 миллион 600 000 евро ба фурӯш рафтааст. имрӯз дар Душанбе мулоқоти вазири кории хориҷии Тоҷикистон бо ҳамтои қирғизаш доир шуд. Руслан Казакбоев, вазири кории хориҷии Қирғизистон, бо сафари расмии дурӯза дар Тоҷикистон қарор дорад. Гуфтугӯи тарафҳо дар ҳоле сурат мегирад, ки дар минтақаҳои марзии баҳсбарангези ду кишвар ҳанӯз ҳам мушкилиҳо ҳалли пурраи худро наёфтанд. ҷараёни мулоқотро Барод Юсуфӣ аз наздик пайгирӣ кард. пас аз мулоқоти тақрибан 3 соатаи ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон, вазирони хориҷии ду кишвар барномаи ҳамкориҳои миёни вазоратҳои хориҷии Тоҷикистон ва Қирғизистон барои солҳои 2021 ва 2022 ба таслим расонданд. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири умури хориҷии Тоҷикистон, дар оғози мулоқоти ҳайатҳо таъкид кард, ки масоили муҳими равобити миёни Тоҷикистону Қирғизистон аз ҷумла муайян ва аломатгузории марзи давлатиро баррасӣ хоҳанд кард. албатта як суоли аслии муносибатҳои кишварҳои мо масъалаи муайянсозӣ ва аломатгузории хатти марзи давлатӣ мебошад. дар тӯли солҳои зиёд ҳал нашудани ин масъала моро водор мекунад, ки дар муддати кӯтоҳ ҳалли мувофиқ ба ҳарду кишварро пайдо кунем. мулоқоти вазирони хориҷӣ ва ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон пас аз таҳаввулоти сиёсӣ дар Қирғизистони ҳамсоя баргузор мешавад. Руслан Казакбаев, вазири тозатаини умури хориҷии Қирғизистон, ки нахустин сафари кории худро ба Тоҷикистон анҷом медод, гуфт вазъи сиёсӣ дар дохили кишвараш ором аст ва ҳодисаҳои сиёсӣ ҷараёндошта ба маҷрои ҳуқуқӣ ва қонунии худ баргаштааст. мехоҳам мутмаин кунам, ки ҷумҳурии Қирғизистон ба ӯҳдадориҳои қаблан гирифтаи худ дар назди ҷомеаи ҷаҳонӣ содиқ мемонад ва ҳама қарордоду созишномаҳои дуҷонибаву чандҷонибаи худро иҷро мекунад. коршиносони тоҷик баргузории чунин мулоқот дар сатҳи вазирони хориҷиро дар шароити феълӣ барои ҳарду кишвари Тоҷикистону Қирғизистон муфид медонанд. ҳарчанд ба гуфтаи онҳо ҳалли бисёр масъалаҳои муҳими байни ду кишвар аз ҳукумати ояндаи Қирғизистон пас аз интихоботи президентӣ дар моҳи январи соли оянда вобастагӣ дорад. вобаста аз он ки командае ки дар оянда вай интихоб мекунад, баъд аз он ки президент нав мешавад, вобаста аз он ки он команда чӣ гуна мешавад. агар командаи воқеан практикҳо бошад, шахсоне ки сиёсатмадорони воқеӣ ҳастанд ва технократҳо ҳастанд, агар онҳо сари қудрат биёянд, шояд ки ҳамин масъалаҳои марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон ҳалли худаша бо роҳи мантиқӣ, бо роҳи осоишта пайдо кунад. Тоҷикистон ва Қирғизистон 976 километр марз доранд, ки токунун 504 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудааст. ду тараф бо вуҷуди гузашти солҳо натавонистанд сари минтақаҳои баҳсбарангез ба созиш расанд ва хатти марзро бикашанд. аз ин рӯ зуд дар ин минтақаҳои баҳсӣ муноқиша сар мезанад. рӯ меорем ба мавзӯи дигар. рӯзи 18 ноябр садҳо муҳоҷирони корӣ дар мавзеи Сахар ва канори шаҳри Москав лӯлаеро бо дарозии беш аз ним километр рӯи шонаҳои худ ба маҳалли сохтмон бардошта оварданд. дар Сахар ва муҳоҷирон бинои нави маркази муҳоҷиратро месозанд. барои сохтмони ин бино кашонидани лӯлаи як лухти беш аз 500 метра зарур шуд, аммо бинобар тангии ҷо мошинҳо аз уҳдаи ин кор набаромаданд. бинобар ин беш аз 500 муҳоҷири корӣ, ки аксаран аз Тоҷикистонанд, лӯлаи ним километриро, ки тақрибан 40 тонна вазн дошт, ба дохили бино рӯи шонаҳои худ бардошта оварданд. ин қубур ҳоҷатхонаҳои биноро бо шабакаи корез пайваст мекунад.
дар Русия мемонем. Ваколадори ҳуқуқи инсон дар Русия пешниҳод кардааст дар ин кишвар барои муҳоҷирони кории афв ва ё амнистия эълон шавад. Татьяна Москалькова, омбудсмени рус, дар ҳамоиши ваколадорони ҳуқуқи кишварҳои Авросиё ин ҳарфҳоро баён кардааст. Охирин афви муҳоҷирон дар Русия баҳори соли 2017 сурат гирифта буд ва ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошту акнун бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. Нахуст дар бораи пешниҳоди омбудсмени рус ба тафсил бигӯ ки аз чӣ иборат аст. салом шаҳло. хонум Москалькова дар ҷаласе бо ҳузури ҳамтоёни хеш аз кишварҳои Авроосиё ки ба шакли онлайнӣ доир шуд дар ин бора изҳори назар кард. Вай гуфт агар пандемияи коронавирус идома кунад, мо ба вазорати корҳои дохилии Русия муроҷиат мекунем ки масъалаи будубоши муҳоҷирон дар қаламрави ин кишвар то анҷоми пандемия давом дода шавад. Афв дар сурати тасдиқ шудан ба гуфтаи Москалькова барои муҳоҷирони корие ки дар қаламрави Русия ғайриқонунӣ ва ё дар шароити нима қонунӣ ба сар мебаранд, онҳоро фаро мегирад. Дар идома Москалькова таъкид кард ки як унсури муҳими афв ин хоҳад буд ки муҳоҷирони кории дар қаламрави Русия ҷиноят содир накарда бошад. Хуб, Абдулло, тавре гуфтӣ ин ҳоло танҳо пешниҳод аст. Иҷрои он то куҷо эҳтимол дорад? ҳоло тахмин задан душвор аст албатта шаҳрҳо, вале Москалькова як мақомдори расмӣ дар Русия аст ва аз забони ӯ садо додани чунин пешниҳоде беҳуда нест. Албатта бар замми ин бинобар пандемияи коронавирус марзи Русия баста аст ва муҳоҷирон наметавонанд барои аз нав ба қайд гирифтани санади иқомати худ сарҳадҳоро убур кунанд. ин як шароити хос аст ки мақомоти русро водор мекунад ки афви наве ҷорӣ кунад. зимнан ҳоло ҳам мувофиқи дастури Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, муҳоҷирон бидуни убури марз метавонанд муҳлати сабти иқомати худро дароз кунанд, аммо муҳлати ин имтиёз 15 декабр ба анҷом мерасад. пешниҳоди афви муҳоҷирон дар Русия дар ҳоле аст ки Русия ба камбуди нерӯи кор мувоҷеҳ шудааст. бо оғози пандемия бисёре аз муҳоҷирон дар шароити душворе қарор гирифтанд ва тавассути парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон бозгаштанд, вале дар сурати тамдиди фармони Путин ҳам мушкили аксарияти муҳоҷирони кории тоҷик ҳал намешавад. Барои чӣ, Абдулло? чун дар сурати тамдиди муҳлати фармони Путин ва афви дохилӣ танҳо муҳоҷироне аз он бархурдор мешаванд ки ҳоло ҳам дар Русия қарор доранд. шумораи муҳоҷирони кории тоҷик ҳоло дар Русия назар ба солҳои қаблӣ кам аст, чун дар оғози мавсими муҳоҷират онҳо ба Русия омада натавонистанд. бар замми ин ҳудуди 100 000 нафари дигар ба Тоҷикистон бозгаштанд. яъне ин нафарон ва ҳудуди 300 000 нафари дигар ки аз Русия ихроҷ шуда ҳаққи вуруд надоранд, аз он афв бебаҳра мемонанд агар қабул шавад. аз ин рӯ тавре як ҳамсӯҳбати огоҳи Радиои Озодӣ гуфт мақомоти Тоҷикистон талош доранд то Русия афви умумии муҳоҷиронро эълон кунад то муҳоҷирони тоҷик ки ҳоло дар Тоҷикистон ҳам қарор доранд аз он бархурдор шаванд. сипос, Абдулло, барои суҳбат. умедворем ҳар тасмиме ки гирифта мешавад ба фоидаи муҳоҷирони тоҷик бошад. шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. бармегардем ба Тоҷикистон. кишоварзони тоҷик мегӯянд имсол аз майдонҳои пахта ҳосили хубе ба даст оварданд, аммо аз парвариши ин зироат ки машаққати зиёд дорад фоидаи ночиз мегиранд. пахта яке аз ду маҳсулоти асосии содиротии Тоҷикистон ва манбаи даромади асъори нақди хориҷӣ аст ки кишвар умдатан дар шакли ашёи хом ба хориҷа содир мекунад. Фарзон Муҳаммадӣ мавзӯъро идома медиҳад. саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ дар шимоли Тоҷикистон мегӯянд соли гузашта нархи 1 кило пахта аз 4.5 то 4 сомону 80 дирам буд. имсол бошад нарх андаке боло рафта аз 5.5 то 6 сомонӣ ба фурӯш рафта истодааст. бо ин вуҷуд ба таъкиди онҳо кишту парвариши пахта заҳмати зиёд металабад, аммо суди андак дорад. деҳқонам ҳавасманд шуда сони мана бо зиёдтар кошта мана бо нақстар корка ҳосилноки баланд мебадорад. бо пошхӯрии шӯравӣ дар заминаи колхозҳо даҳҳо хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ ташкил шуд ки замини кам ва сармояи ночизе доранд. кишоварзон дар харидани техникаву таҷҳизот дасти кӯтоҳ доранд ва аксарияти корҳо дастӣ анҷом мешавад. онҳое ки дар саҳро пахта мечинанд дар поёни ҷамъоварии ҳосил хаста ва афгор мешаванд ва аз ин рӯ роҳбарони хоҷагиҳо барои ҳавасманд кардани онҳо дар поёни мавсим ки ҳосил дар саҳро кам аст, нархи чидани пахтаро андаке боло мебаранд. аксарияти коргарон ва пахтачинҳо дар майдонҳои пахта дар Тоҷикистон занҳо ҳастанд. мардон умдатан дар муҳоҷирати корӣ қарор доранд ва барои занҳо ба ҷуз аз кор дар майдони пахта ва чидани он ҷои кори дигаре нест. зиёда аз 3 тонн пахта чиндан. хайр ҳамин 3 тонн чинда бошанд. агар ба ҳисоби миёна 80 дирами бошад 2400 сомон
خیلی درآمد کنم. خاتلان بزرگترین ولایت پختکاری تاجیکستان است، اما نرخ پخته در این منطقه نظر به سوخت باز هم ارزانتر است و کشاورزان میگویند پرورش این زراعت به زور خراجات را روی پوش میکند و یا فایده ناچیز میآورد. سنت الله حمیدوف رهبر خواجگی دهقانی سنت الله از منطقه کولاب میگوید 1 کیلوگرم پخته را کارخانه‌های پخته تازه‌کنی از 5 تا 5.5 سامانی میخرند و حاصلی که تاکنون به دست آمد تنها خراجات خواجگی را روی پوش کرده است. حاضر ما همین 2.5 هکتار کردیم، حاصل نغز گرفتیم 30 سنتینری بود در زمین حاصل بسیار چنکچو چنده ایستادن. در حالی که مالکان خواجگی‌های دهقانی از فایده صحبت می‌کنند، پخته‌چین‌های عادی می‌گویند نرخ چیدن پخته با آنکه زحمت زیاد دارد ناچیز است. واکو اولو 30 دیرم و تریبت حاضی 50 دیرم. حاضی 50 دیرم. حاضی 50 دیرم. حاضی 70 80 چیده. تا پایان انجام موسم جمع‌آوری پخته در تاجیکستان به گفته مقامات 5-10 روز دیگر باقی مانده است. به اطلاع وزارت کشاورزی حاصل تا به حال رویانیده کشاورزان تاجیک نظر به سال 2019 60,000 تن بیشتر است. نرخ 1 سنتینل پخته عین زمان در بازارهای جهانی حدود $200 است. پخته تاجیکستان اساساً به ترکیه، روسیه و چین صادر می شود. تاجیکستان برای عوض از این کشورها لباس آماده را خریداری می کند. خبرها از رادیو озодӣ тамошо доред. муқим исми кабӯтари белгие است که با نرخ 200 евро در مزایده گذاشته شده، اما در نهایت آن را با ارزش 1,600,000 евро خریدند. تا به حال یگان کبوتر با چنین نرخی گران فروخته نشده است، ولی صاحب این کبوتر میتواند در آینده نزدیک مبلغ صرف کرده اش را جبران کند. چطور؟ در گزارش نوبتی میبینیم. با 5 میلیون یورو میتوان ماشین فراری F40 یا قصر پینک فلوید را در شمال لندن و یا این کبوتر را خرید. کبوتر با نام نیوکیم را در یک مزایده آنلاینی در بلژیم با نرخ رکوردی فروختند. خریدار ناشناس راضی شد که برای به دست آوردن کبوتر 1,600,000 یورو بدهد. در مزایده یا تندر اینترنتی برای این کبوتر میان گروه شرکت ها از جمهوری مردمی چین و یک کلکسیونر مبارزه شدید صورت گرفت. پیروزی را مخلص این نوع پرنده از چین به دست آورد. وی اکنون صاحب کبوتر دوم گران ارزشترین دنیا است. در مزایده قبلی هم او کبوتر را با نرخ رکوردی از خود کرده بود. نیوکیم را نفر صاحب شد که سال پیش کبوتر دیگر با نام ارماندو را با نرخ 1,250,000 یورو خریده بود. به سبب آنکه یکی از کبوترها نر و دیگر ماده است میتواند آنها را یک جا کند. به این طریق او نه تنها صاحب 2 کبوتر گران ارزشترین دنیا خواهد بود، بلکه نسل آنها را نیز ادامه خواهد داد. نیوکیمی 2 ساله سال 2018 هم صاحب عنوان چقانترین یا چالاکترین کبوتر بلژیم شد. جفت او ارماندو را لیویس همیلتونی کبوتران مینامند. همیلتون موفق‌ترین ماشینران فرمول 1 است. این نوع پرنده ها می توانند که سال تا 16 چوجه به دنیا آورند و تا 10 سالگی نسل خود را زیاد کنند. یعنی سرمایه کلکسیونر ناشناس چینی می تواند که به مراتب افزایش یابد. ما حال از این ذات پرور 445 پرنده داریم. نرخ عمومی آنها در حال حاضر 7.6 میلیون یورو است. این عجیب است. حالا در دست من به اصطلاح پیسر نیوکیم است. همین دیروز او را 100,000 یورو نرخ گذاشتند. امروز الکی نرخش 4 برابر زیاد شد. نرخ گذاری حالا ادامه دارد. ضمناً خرید و فروش نیوکیم از 200 یورو شروع شده. در چند روز ارزشش 8,000 مراتب بالا رفت. اما این هم نرخ نهایی نیست. بینندگان عزیز، با همین مطلب میرسیم به پایان برنامه امروز. اخباری از این بیشتر و چون همیشه در سامانه رادیو озодӣ زیر نشانی www.ozodi.org بخوانید و نوارهای روز رو در صفحه озодӣ ویدیو در کانال ما ببینید. فراموش نکنید عزیزان، فردا باز هم شما رو با خبرهای تازه منتظر خواهیم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری هر یک شما باشید.